Салому дуруди бепоён нисорат бинандаи азизи телевизиони дидании Шаҳнавоз. Мо барои суҳбат даъват кардем яке аз устодони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, номзади илмҳои филологӣ, устоди муҳтарам Сангин Гуловро, ки эшонро ба барнома хушомадед мегӯем. Бисёр хушомадед, устод. Хуб, дигар, устод, ба ҳама, на танҳо ба халқи тоҷик, балки ба тамоми мардуми дунё аён буд, ки иҷлосияи 16-уми воқеан як иҷлосияи таърихӣ буд ва ин иҷлосия 16 ноябри соли 1992 доир гардид ва дар он Эмомалӣ Раҳмон раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардиданд ва ҳамин поя буд, ки баъдан соли 1994 дар интихоботи умумихалқӣ президенти ҷумҳурӣ таъин гардиданд ва воқеоту ҳодисоти дигаре, ки рабт дорад ба рушди ин ватан, ин кишвар, ба шукуфоии он ва бо шарофати ҳамин иҷлосия дар рафти суҳбат бо шумо ва бинандаи азиз баррасӣ мекунем. Хуб, ман бисёр мехостам, ки дар аввал ба бинандаи азиз аз таърихи ҳамин иҷлосия, аз баргузории он, аз зарурати он чанд сухане гуфта бошед, зеро наслҳои миёна ва солор ку ёд доранд ин чизҳоро, вале насли ҷавон аз ин бехабар аст. Насли ҷавон намедонад, ки ин зиндагӣ ва ин озодие, ки имрӯз дар он ба сар мебаранд, ба кадом қимат ба даст омадааст ва онро чӣ гуна бояд эҳтиёт кард, нигоҳ дошт. Ана дар ҳамин росто суҳбат кунем агар, беҳтар мешавад. Марҳамат. Воқеан, шумо хеле дуруст қайд кардед, ки ин иҷлосия иҷлосии таърихӣ ва тақдирсоз буд барои ҷомеаи мо, барои давлати навбунёди мо. Ин воқеъ бисёр таърихӣ аст, ки шояд баъди даҳсолаҳои дигар, садсолаҳои дигар мо амиқтар ба моҳияти ҳамин иҷлосия сарфаҳм равем. Дар он рӯзҳое, ки ин иҷлосия баргузор гардид, ҷомеаи моро як нав рӯҳияи ноумедӣ фаро гирифта буд. Мардум ба ояндаи на танҳо давлат, балки ба ояндаи худаш бовар надошт ва тақдири Тоҷикистонро кишварҳои дигар муайян кардан мехостанд. Ва мо қабл аз иҷлосия маълум буд, ки мо як сол қабл аз иҷлосия воқеи фараҳбахштарин дар таърихи сиёсии мо рух дода буд. Ин истиқлолият, эъломии истиқлолияти комили сиёсии Тоҷикистон дар соли 1991 қабул гардида буд ва мо дар аввалин қадами худ, дар соли аввалини истиқлолият, пешпо хӯрдем. Мо гирифтори як ҷанги шаҳрвандии таҳмилӣ гардидем, ки дар баробари он ки қувваҳои беруна ба ин воқеа даст доштанд, ҳамчунин нохалафарзандони ҳамин миллат низ дар ин воқеи фоҷиаовар нақш доштанд, даст доштанд ва ҷомеаи моро ба як ҷомеаи ноумед табдил доданд. Ва мардум, хеле дуруст қайд кардед, ки мардуми калонсол ин хуб медонанд, дар тобистони соли 1992 ҳукумати Тоҷикистон комилан фалаҷ шуда буд, ҷомеаи Тоҷикистон ноумед гашта буд, давлатдории мо зери хатар рафт, зери гӯё ки ба фаноҳшавӣ мерафт. Ва дар ҳамин вақт ягона мақомоте, ки кор мекард ва ҳанӯз ҳам ваколатҳои худро, фаъолияти худро қатъ накарда буд, ин Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон буд. Ва ана ҳамин Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки фарзона фарзандони миллат дар ин шӯро кам набуданд, ҷасорат карданд, ҷуръат карданд, ба муқобили ҷараёни дар ҳамон замон амалкунанда баромад карда, дар шаҳри Хуҷанд иҷлосияи 16-умро баргузор карданд. Дар шаҳри Душанбе баргузор нагардидани иҷлосия худаш бозгӯи он аст, ки Душанбе имконияти гузарондани ин иҷлосияро надошт, яъне қувваҳое буданд, ки имкон намедоданд, ки ягона мақоми қонунан фаъолияткунанда ба фаъолият шурӯъ кунад. Яъне қувваҳои бегона, қувваҳое, ки аз берун идора мешуданд, дар ҷомеа ҳам даҳшату тарсафканӣ карда буданд. ва ҳам ҳукуматро, яъне мақомоти қонуниро барои фаъолияташ иҷозат намедоданд, имкон намедоданд. Аз ибтидои соли ҳамин 1999 нигоҳ кунем, ҷомеаи Тоҷикистон рӯз то рӯз ба ҳамин буҳрони сиёсӣ гирифтор шудан гирифт ва дар моҳи ноябри соли 1992, 16 ноябр, иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Тоҷикистон ба кори худ оғоз кард ва дар он замон аксарият намедонистанд, ки ин иҷлосия тақдирсоз мешавад, ин иҷлосия таърихӣ мешавад, ин иҷлосия сарнавишти миллати тоҷик ва давлати тоҷикро ҳал мекунад. Ва вақте ки муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шуданд, аксарият ба ҳамин муддати тӯлонӣ ё муддати дароз роҳбарӣ кардани ин шахс бовар надоштанд, чунки дар он замон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як ҷавони 40-сола бо дилу нияти соф, бо дилу нияте ки ба мардум сулҳ орам, тақдири давлатдории миллиро ба дасти худ гирифтанд ва аввалин суханронии ҳамин шахс аз сулҳ буд, аз қонуният буд. Ва ана ҳамин ваъдае ки муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доданд, амалӣ шуд. Иҷлосии таърихии 16-уми Шӯрои Олии Тоҷикистон ба он хотир дар сарнавишти давлатдории мо бо ҳарфи заррин сабт мегардад, ки давлатдории моро ба маҷрои қонуният баргардонд. Тавре ки шумо қайд кардед, дар он давра қонуният нест шуда буд ва мо давлат, ҳукумати мо ба маҷрои қонуният, волояти қонун баргашт ва ҳукумати конститутсионӣ, сохтори конститутсионии Тоҷикистон барқарор гардид. Чунки дар соли 1992 дар зери фишори майдоннишиниҳо сохтори конститутсионии Тоҷикистон ғайриқонунӣ тағйир дода шуда буд ва ин иҷлосия ба маҷрои қонуният баргардонд ҳукуматдории моро, давлатдории моро, тақдири давлати моро ба дасти худ гирифт. Ҳамин иҷлосии 16-ум бо як ҷасорати хос сарнавишти миллат ва давлатро ба дасти худ гирифт ва ба роҳбарити давлат шахсеро овард, ки воқеан дар сарнавишти миллати мо нақши таърихӣ, нақши созанда гузошта ва сарнавишти миллати моро муайян карданд. Ва имрӯзе ки баъди гузашти 30 сол мо дар як ҷомеаи обод, қонунӣ, демократӣ зиндагӣ мекунем, ин натиҷаи интихоби дурусти сарвари давлат дар соли 1992 буд. Гузашта аз ин, дар суханронии аввалини худ дар баробари сулҳ ҳамчунин сарвари давлат масъалаи демократӣ ва дунявӣ будани давлатро ба миён гузоштанд. Яъне ҳамаи он дудилагиҳо, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна давлат мешуда бошад, давлати дунявӣ ё давлати динӣ ё давлати шӯравӣ, яъне ана ҳамин аввалин суханронии сарвари давлат тақдири давлатдории моро ҳал кард ва баъдан мо дар асоси ана ҳамин суханронӣ Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул кардем, ки дар моддаи аввали он гуфта мешавад, ки давлати Тоҷикистон, Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати демократӣ, дунявӣ, ҳуқуқбунёд аст. Яъне ҳама чиз дар асоси қонун ҳал мешавад, ихтиёри давлатдории мо дар дасти халқ аст, яъне халқ ифодакунандаи иродаи давлатдорӣ аст. Ин ҳамаш аз ҳамон иҷлосии 16-ум сар мешавад. Ҳамчунин ҳукуматро таъсис дод иҷлосии 16 ва дар ҳукумат бояд донем, ки ҳамон замон касоне буданд, ки ба ҳукумат бовар надоштанд, яъне бовар надоштанд, ки ҳамин ҳукумат метавонад рафта дар Душанбе фаъолият кунад ва ҷомеаи Тоҷикистонро аз ин варта наҷот диҳад. Барои ҳамин баъзе касоне буданд, ки аз гирифтани вазифа даст кашиданд, яъне розӣ набуданд. Вале бо мурури замон, бо гузашти вақт, вақте ки маҷрои қонуният барқарор гардид, дар Тоҷикистон сулҳу суботи комил ҳукмфармо гардид, ҳамин одамҳо боз даъвои вазифа карданд. Яъне дар он замон, ки дар арафаи пошхӯрии давлат будем, касе ҷуръат накард, ки сарнавишти давлатро ба дасти худ гирад. Вале Вале анами ҷавони 40-сола тавонистанд, ки масъулияти давлатдориро ба дӯши худ гирифтанд. Дар он замон душвор буд ва имрӯз мо ба он гузашта нигоҳ мекунем, хеле кам ба моҳияти он сарфа меравем, барои он ки ин иҷлосия агар баргузор намегардид, мо намедонем, ки дар кадом ҷомеа зиндагӣ мекардем, дар кадом давлат зиндагӣ мекардем. Шумо гуфтед, ки ҳамин иҷлосия ба мардум, ба аҳли нишасти иҷлосия шахсеро пешниҳод кард ва муаррифӣ намуд, ки ҳамагӣ 40 сол дошт ва бо дили пок омада буд. Воқеан, бисёр дуруст гуфтед. Ва дар ҳамон вақт сарвари давлат воқеан нигоҳашон беолоиш буд. Вале сад шукр, ки ҳамин иҷлосия президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмонро ба майдони сиёсат бароварданд. Ва агар ба як фикри дигари шумо низ бисёр мувофиқам, ва агар ҳамин иҷлосия намешуд ва агари дигар ин иҷлосия дар Душанбе баргузор мегардид, шояд ин иҷлосия аз байн мерафт, шояд вакилони он, ширкаткунандагони он аз байн мерафтанд ва ончуноне ки шумо болотар қайд кардед, шояд ана ҳамин пошхӯрии давлат низ аз ҳамин ҷо оғоз меёфт. Анамин ҳамсояи мо нишон медиҳад, ки чӣ гуна сулҳу субот барои кишвар, барои пешрафти кишвар, барои устувории низоми давлатдорӣ зарур аст. Ин як бисёр мисоли равшан аст. Ва бояд гуфт, ки дар ҳамун соли 92 ҳам дар Тоҷикистон воқеияти Афғонистон то андозае такрор меёфт, зеро ҳукумат ҳукумати силоҳ буд, ҳукумати зӯрӣ буд, на ҳукумати қонун буд. Ана ҳамин чизро мо бисёр дуруст қиёс кардед. Ва бояд гуфт, ки дар ҳамун замонам қувваҳои хеле зиёде дар фикри гирифтани давлат буданд, ғасб кардани ҳокимият. Вақте ки мо масъулияти давлатдорӣ мегӯем, ҳамин хиради азалии мардуми тоҷик ҳамеша маърифат, ҷаҳонбинӣ мо ба маърифат такя мекард, маънавиёти мо бой буд ва мардуми мо ҳамеша тарафдори сулҳу субот буданд. Дар анами иҷлосии 16-ҳум хиради азалии мардуми тоҷик ғалаба кард ва некӣ бар бадӣ ғолиб омад, рӯшанӣ бар торикӣ ғолиб омад, яъне маърифат аз болои ҷаҳолат ғалаба кард. Ва ҳамин сарвари ҷавони мо тавонист, ки анами маҷрои давлатдории моро роҳбарӣ кунад ва зина ба зина, яъне яку якбора не, ин сулҳи имрӯзии мо яку якбора ба даст наомадааст, зина ба зина, тадриҷан ҳукумат барқарор гардид, сулҳу субот барқарор гардид, мақомоти низомии Тоҷикистон фаъолияти худро барқарор карданд. Дар соли 92 мақомоти низомии Тоҷикистон комилан фалаҷ шуда буданд, вале анами сарвари ҷавон тавонистанд, ки ҳамин дар маҷрои дуруст равона кунанд, ниҳодҳои иқтисодии Тоҷикистонро барқарор кунанд, робитаҳои байналхалқии Тоҷикистонро барқарор кунанд ва дар айни замон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ нишон диҳанд, ки Тоҷикистон роҳи дуруст, роҳи давлати дунявиро пеш гирифтааст ва сарнавишти мардуми тоҷикро мардуми тоҷик ҳал мекунанд. Ба ҳамин хотир он ки мо ба сарвари давлатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон унвони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат додем, ин як нав эҳтиром ба заҳматҳои ҳамин шахс аст, ба талошҳои ҳамин шахс дар роҳи давлатдории мо, дар роҳи эҳёи давлатдории мо. Пас мо метавонем бо дилпурӣ гӯем, ки муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон на танҳо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, балки эҳёкунандаи суннатҳои давлатдории мо, асосгузори давлатдории нави миллати тоҷик муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд. Барои чӣ? Барои ин ки давлати комилан фалаҷшуда, давлате ки нав ба истиқлолият расиду пешпо хӯрд, вале намедонист, ки чӣ кор кунад, ҳамин шахс гирифта тамоми рукнҳои давлатдориро. Аз ҳамун рӯзҳои иҷлосӣ ба ёд биёрем, парчамро, мо нишони давлатиро пешниҳод кардем ва ин иҷлосия қабул кард инҳоро. Баъдан мо Конститутсияи худро қабул кардем ва асоси конститутсия, ибтидои конститутсия ҳамун иҷлосии 16-ум сар мешавад, аз ҳамун суханронии аввалини сарвари давлат, ки ман шахсан ман тарафдори давлати демократии дунявӣ ҳастам. Ин асоси конститутсияи мо дар соли 1994 гардид. Ва баъдан бубинед, мо артиши худро созмон додем, мо пули миллии худро, асъори миллии худро, ки ҳеҷ кас дар он солҳо бовар надошт, вале мо тавонистем, ки бо вуҷуди мушкилои иқтисодиву иҷтимоию сиёсиву маънавии ҷомеа артиши худро таъсис диҳем, асъори миллии худро таъсис диҳем, рукнҳои давлатдории худро тадриҷан кунем. Ва зина ба зина Тоҷикистон на танҳо як кишвари аз ҷанг берон омада, балки давлате шуд, ки ташаббусгузори ҳалли мушкилоти ҷомеаи ҷаҳонӣ гардид. Имрӯз Тоҷикистон на танҳо як узви оддии ҷомеаи байналмилалӣ, балки як узви ташаббускор. Бубинед, ҳамин ташаббусҳое, ки пешвои муаззами миллат дар созмонҳои байналмилалӣ мегузоранд, аз ҷумла ҳанӯз соли 1994, ки Тоҷикистон ҳанӯз ба сулҳи комил нарасида буд, масъалаи амният ва барқарории сулҳро дар Афғонистон гузоштани муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон худаш як ҷаҳон гап аст. Мубориза алайҳи гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст, ташаббусҳои Тоҷикистон дар бораи ҳамоҳанг сохтани фаъолиятҳо бар зидди ҷиноятҳои марбут ба терроризму экстремизм ва дар Душанбе баргузор гардидани ҳамоишҳои бузурги байналмилалӣ вобаста ба ҳамин масъалаҳо худаш нишони обрӯу эътибор ва нуфузи Тоҷикистон дар ҷомеаи байналмилалӣ меистад. Ва дар саргаи ҳамаи ин ана ҳамин сарвари давлати Тоҷикистон меистанд, ки асоси давлатдории худро аз иҷлосии 16-ум муайян карданд. Пас мо бояд ҳамеша таъкид кунем, ки иҷлосии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати моро аз парокандашавӣ наҷот дод, моро ба маҷрои қонуният баргузорд. Иҷлосии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ибтидои сулҳу субот дар Тоҷикистон шуд, ибтидои созандагӣ дар Тоҷикистон гардид. Бале, ва ҳамчунин ибтидои рушду шукуфоии кишвар. Бибинед, устод, Тоҷикистон дар ҳамон шабу рӯз сайди маҷрӯҳеро мемонд, ки дар ҷангал уфтода ва гург ҳам мехоҳад луқмае бигирад, рӯбоҳ ҳам, шағол ҳам, ва дар ҳамин миён шере лозим буд, ки ин сайдро пуштибонӣ кунад, ҷароҳаташро даво кунад ва ба по хезонад. Ва ана ҳамин иҷлосия дар симои сарвари давлат, раиси ҳамон вақтаи Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон як шахсеро ба миён овард, ки ана ҳамин миссияҳоро, ана ҳамин вазоифро ба дӯши худ гирифт. Ва воқеан ҳам дастовардҳои дигар марбут ба ҳамин падида буд. Ва шумо бисёр дуруст қайд кардед, ки баъдан обрӯи миллат, баъдан номи миллат ва номи ин кишвар низ аз ҳамин пешравиҳо ва дастовардҳои иҷлосия сарманша мегирифтанд. Ва дар қатори ҳамаи ҳамон қарорҳову пешравиҳое, ки шумо гуфтед, сулҳе, ки сарвари кишвар ба миллат овард, сулҳ байни мухолифин ва давлати Тоҷикистон, ҳатто ба ҳайси як намуна дар тамоми дунё пазируфта шуд ва истифода мекарданд. Бале, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавонистанд, ки ба ҷомеаи ҷаҳонӣ на танҳо худро ҳамчун як сиёсатмадори арсаи байналмилалӣ, балки ақлу хиради миллати тоҷикро пешниҳод карданд. Ва он ки имрӯз мо дар як фазои сулҳу субот зиндагӣ мекунем, ин натиҷаи ҳамун иҷлосия. Ва дар айни замон бе сулҳу субот, бе оромӣ, бе ваҳдати мардум мо ба рӯзгори пурсаодат намерасидем. Бубинед, дар соли 1992 Тоҷикистон як кишвари аз чанд нигоҳ пароканда, ҳам аз нигоҳи ҷуғрофӣ, мо ба минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон дар он вақт аз марказ дар як рӯз рафта наметавонистем, роҳ набуд. Мо маҷбур будем, ки ба вилояти имрӯзаи Суғд тавассути кишвари дигар равем ё ба вилояти Бадахшони худамон наметавонистем тавассути автомобил дар фасли зимистон равем. Вале ана ҳамин сулҳу субот имкон дод, ки оҳиста оҳиста мушкилоти ҷомеаи Тоҷикистон тадриҷан роҳи ҳалли худро ёбад. Ва пеш аз ҳама, агар мо ба ҳамин модели давлатсозии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нигоҳ кунем, масъалаҳоеро гузоштанд, ки ба ояндаи дури миллат иртибот мекунанд. Пеш аз ҳама бунёди роҳу нақбҳо. Роҳу нақбҳо Тоҷикистонро ба як кишвари воҳид табдил доданд ва ин роҳҳо танҳо як роҳи интиқоли бору одамон нест. Ин роҳҳо роҳҳои ваҳдатсоз ҳастанд. Мардуми гуногуни, гуногун касб, гуногун соли Тоҷикистон аз як минтақа ба минтақаи дигар рафтанд. Ва вақте ки мардуми тоҷик дар натиҷаи рафту омади мардум ба ҳамдигар наздик шуданд, бо вуҷуди дастовардҳои хеле зиёде, ки мо онҳоро ҳеҷ гоҳ нодида намегирем, дар замони Шӯравӣ доштаамон, лекин Тоҷикистон натавонист, ки ана ҳамин миллати тоҷикро дар як рӯҳияи ваҳдат, ягонагӣ расонад, чунки минтақаҳо ба ҳамдигар роҳу равиши ягона надоштанд. Ва имрӯз мардум аз як минтақаи Тоҷикистон ба минтақаи дигари Тоҷикистон дар як рӯз рафта метавонад. Аз Бадахшон барояд, ба Суғд мерасед, аз шаҳри Турсунзода барояд, ба Мурғоб мерасед, ё ки аз шаҳри Кӯлоб барояд, дар як рӯз ба Панҷакент омода мерасед. Яъне роҳҳо роҳҳои ваҳдатсоз шуданд. Дигар ин ки иқтисодиётро ҳамеша як соҳа муайян мекунад, ки дар ин ё он кишвар.